дар толори шӯъбаи маорифи шаҳри Турсунзода конференсияи якҷояи кумитаҳои иҷроияи ҳизби аграрии Тоҷикистон дар ноҳияи Шаҳринав ва шаҳри Турсунзода баргузор гардид. дар он масъалаи пешбарии номзадҳо ба вакилии Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистонро баррасӣ карданд. гуфта шуд ки интихоботи вакилон ба Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олӣ ва маҷлисҳои маҳаллӣ бо фармони президенти мамлакат аз 4 декабри соли 2024 рӯзи 2 марти соли 2025 баргузор карда мешавад ва аъзоёни ҳизби аграрии Тоҷикистон бояд дар корҳои омодагӣ ва баргузории ин маъракаи сиёсӣ фаъолона иштирок намоянд. ҳамин тавр аз ҳавзаи интихоботии якмандатии Турсунзода 5 номзадии Суҳроб Назаров ва аз ҳавзаи интихоботии Шаҳринав 6 Абдукарим Файзуллоев ҳамчун номзад ба вакилии Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳизби аграрии Тоҷикистон пешбарӣ гардиданд.